пеш аз ҳама ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз ки яке аз муқаддастарин ва зеботарин ҷашни бостонии мардуми тоҷик маҳсуб меёбад, сидқан шодбош мегӯям. инсоният ҷашни наврӯзро бе сабқату тадбирҳои мардумӣ, мусобиқаҳои паҳлавониву човандозӣ, раҳнавардию пойгаҳ, аспдавонӣ ва дигар нав ва намудҳои варзиш тасаввур карда наметавонист. яъне ҷашни наврӯз аз ибтидои пайдоишаш тадбири оммавии варзишӣ буд ва ибтидо наврӯз бе ташкили бозию мусобиқаҳои варзишӣ маънӣ надошт. ба ибораи дигар, ҷашни наврӯз ба худ бозиҳои миллиро чун ҳамтақдири хеш бо гузашти асру солҳо то замони мо ҳамчун тамаддуни халқи тоҷик оварда расонд ва дар ҳар як чорабиниҳои ҷашни умумимиллӣ бахусус наврӯз як қатор бозиҳои миллӣ ки ба шарофати истиқлолияти давлатӣ аз нав эҳё гаштанд ва мисли куштингирӣ, аспдавонӣ, бузкашӣ ва дигар намудҳои бозиҳои миллии варзишӣ доир карда мешаванд ки ин иқдомҳои некро мо дар Тоҷикистон ҳамасола мушоҳида менамоем.